Салом, дӯстони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ аст ва мо бо ҳамкоронам шуморо бо ҳодисаҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунем. Нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба мавзӯи асосии 15 январ. Ҷонибдори ҳалли баҳс ҳастем. Сафири Туркия созишномаи марзии байни Тоҷикистону Қирғизистонро шарҳ дод. 100 рӯзи ҷангу хунрезӣ байни Ҳамосу Исроил. Як тараф мунтазири азизон, ҷониби дигар дар таҳлукаи ҷону амнияти худу фарзандон. Ман тифл дорам, метарсам, ки дар куҷо таваллуд мекунам, вақти зоимон чӣ гуна нигоҳубин мекунанд. Қавл доданд, вале иҷро накарданд. Даҳум муҳоҷири тоҷик дар вилояти Ростови Лабидон ба нишони эътироз ба кор набаромаданд. Ваъдаи додаи инҳо 15 фоизи ойлик мехест. Бояд ойлиги мо 80-та бояд дар картамо пул мегузашт, 80-та, камаш 75-та мо бояд ойлик мегирифтем. Баъди 5 рӯзи сафари вазири умури хориҷии Туркия ба Тоҷикистон, сафири ин кишвар дар Душанбе аз натиҷаи он дар ҳузури хабарнигорон суҳбат кард. Дипломати турк сафари Ҳоқон Фиданро ба Душанбе бо муваффақият арзёбӣ карда, ҳамчунин мавқеи расмии кишварашро ба баҳсҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон баён дошт. Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ аз нишасти хабарии сафири Туркия дар Душанбе гузориш медиҳанд. Kavuşturacak, yaklaştıracak her girişim bizim için çok kıymetli. Сафири Туркия дар Душанбе эълом кард, ки кишвараш дар ихтилофи марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон тарафи касеро намегирад, аммо ҳалли онро ҳимоят мекунад. Ӯ ин нуктаро рӯзи 15 январ дар нишасти матбуотӣ оид ба сафари 5 рӯз пеши вазири умури хориҷии кишвараш ба Душанбе баён кард. Tacikistan ve Kırgızistan her ikisi de Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳарду барои мо кишварҳои бародар ҳастанд. Вақте муноқиша байни ин ду бародар сурат мегирад, Туркия наметавонад байни ду бародари худ якеро интихоб кунад. Изҳороти сафир дар замоне ироа шуд, ки бар асоси гузориши Дидбони ҳуқуқи башар, Қирғизистон дар моҳи сентябри соли 2022 аз бесарнишинҳо ё паҳподҳои сохти Туркия дар муноқишаи сарҳадӣ бо Тоҷикистон истифода кардааст. Сафири Туркия мегӯяд, иддаои ширкати операторони кишвараш дар истифодаи чунин бесарнишинҳо дар муноқишаҳои сарҳадӣ дуруст нест. Şimdi de bu teknolojimizi, ürettiğimiz ürünleri dost ve kardeş ülkelerle Мо ин технологияи низомиро ба кишварҳои дӯст ва бародар метавонем фурӯшем, диҳем. Аз ин тариқ мехоҳем, ки кишварҳое, ки бо мо дӯсту бародаранд, оиди ташвишашон аз лиҳози амнияти марзӣ ва мубориза бо терроризм роҳат шаванд. Вале ҳамеша мо як масъаларо таъкид мекунем: ҳеҷ вақт хоҳони он нестем, ки ин технологияи низомӣ байни ду кишвари бародар истифода шавад. Мақомоти амниятӣ ва умури хориҷии Тоҷикистон ба такрор аз корбурди паҳпод ё бесарнишинҳои тавлиди Туркия зидди аҳолии осоишта ва иншооти мулкии кишвари худ дар марз хабар додаанд. Ҷониби Қирғизистон гуфта буд, ки бесарнишинҳо барои таъмини амнияти дифоӣ ва муҳофизати сарҳад истифода хоҳанд шуд. Тоҷикистону Қирғизистон солҳо боз барои таъйин ва нишонагузории марз ҷанҷол доранд. Аз тақрибан 1000 километр сарҳади ду кишвар бахше аз он номуайян аст. Дар даргирии моҳи апрели соли 2021 ва сентябри соли 2022 аз ду тараф даҳҳо кас кушта ва садҳо нафар захмӣ шуданд. Ҳоло ҷонибҳо мегӯянд, ки беш аз 90 дарсади хатти сарҳад мувофиқа шудааст, вале дар борааш тафсилот намедиҳанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҳудуди 100 муҳоҷири тоҷик дар як корхонаи кимиёвии Химпек дар шаҳраки Шахтаи вилояти Ростови Лабидон бо эътироз бар зидди кордиҳанда корпартоӣ карданд. Онҳо мегӯянд, раҳбарони корхона ваъда дода буданд, ки маошашонро боло мебаранд ва дар охири сол рухсатпулӣ медиҳанд, вале ба ваъдаашон вафо накарданд. Ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ намуд. Ина ҳамин одамо дар область Ростов, город Шахта, дар Химпек корпартоӣ кардаги аз ҳисоби ойлик кам. Рӯзи 15 январ даҳҳо муҳоҷири тоҷик дар корхонаи кимиёвии Химпек ба кор набаромаданд. Муҳоҷирон мегӯянд, 2 рӯз пеш раҳбарони корхонаро огоҳ карда буданд, агар талабашонро қонеъ накунанд, корпартоӣ мекунанд. Онҳо, ки дар ин коргоҳ халтаҳои пластикӣ истеҳсол мекунанд, мегӯянд, раҳбарони корхона ваъдаашонро иҷро накардаанд. Бояд ваъдаи додаи инҳо 15 фоизи ойлик мехест. Бояд ойлиги мо 80-та бояд дар картамо пул мегузашт, 80-та, камаш 75-та мо бояд ойлик мегирифтем. Ҳозир ман мисол овардам, 63, 64 нафар, 64 ҳазор ойлиги ман аст. Не, бачаҳое, ки ҳастанд, 45 ҳазор гирифтагиан, то есть 49 ҳазор гирифтагиан, 55 ҳазор гирифтагиан, 59 ҳазор гирифтагиан. Ками камаш 49 ҳазор гирифтага. Пока мы вам не подпишем заявление, нет. Намояндагони Химпек дар шаҳраки Шахтаи Ростови лаби Дон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки масъаларо баррасӣ доранд. Дар наворҳое ки ба дасти Радиои Озодӣ расид, дида мешавад, ки раҳбарони корхона асабонӣ ҳастанд ва ба талаби муҳоҷирон ҷавоби рад медиҳанд. Или нет? Какие патенты на руки? Документы, конечно, дадим вам. А зачем они нам-то нужны? Ну все, мы сейчас напишем. Ну, пишите. Мы приедем. Корфармоён аз муҳоҷирон талаб карданд, ки корхонаро тарк кунанд. Сабаби ин тасмимро шарҳ надоданд. Мана ҳамин қадар одам барои документгирӣ ҷамъ шудем. Дар он ҷо документи моро дода истоданд. Худо хоҳад, меравем. Мегӯянд, маҷбурӣ баромада равед аз ин ҷо. Ҳамин хел моро маҷбур карда истоданд. Берун барф. Сафорати Тоҷикистон ин мавзӯъро ҳанӯз шарҳ надодааст. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд, корфармоёни рӯз пайваста ҳуқуқи муҳоҷиронро поймол мекунанд, вале аксаран ба доди онҳо касе намерасад. Зимнан, дар рӯзҳои ахир қурби рубли русӣ тақвият ёфта. Имрӯз 1 доллар ба 87 рублу 75 копеек ва 1 евро ба 95 рублу 97 копеек баробар шуд. Болоравии қурби рублро хабаргузории Ройтерс ба он марбут медонад, ки Русия аз ҳисоби фурӯши маводи сӯхт даромади бузург ба даст овардааст, зеро нархи сӯзишворӣ дар бозори ҷаҳонӣ боло рафт. Бонки марказии Русия гуфтааст, то охири моҳи январ рӯзмарра муодили 190 миллион доллари хориҷиро дар асъори хориҷӣ ба фурӯш мебарорад. Ниҳоди мазкур ишора кардааст, ки аз ин сабаб ба эҳтимоли зиёд тағйири бузурге дар қурби рубл ба вуҷуд нахоҳад омад. Дар Тоҷикистон низ қимати рубл дар нисбат ба сомонӣ боло рафт. Тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, рӯзи 15 январ 1000 рубл 124 сомониву 20 дирам нарх дошт. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Рӯзи якшанбе аз замони ҳамлаи террористии созмони Ҳамос ба ҷануби Исроил 100 рӯзи расо гузашт. Дар посух ба ин ҳамла Исроил дар навори Ғазза амалиётеро оғоз кард, ки сабаби талафоти зиёд дар байни ғайринизомиён ва бахусус занону кӯдакон шуд. Гузориши Садои Амрикоро дар ин бора ҳамкорам Тоири Сафар тақдим мекунад. Ҷангҷӯёни Ҳамос рӯзи 7 октябр бо ҳамла ба ҷануби Исроил 1200 нафарро куштанд ва 240 каси дигарро гаравгон гирифтанд. Аз ин миён 105 нафарро раҳо карданд, вале бақия ҳанӯзам монданд ва азизонашон мунтазири онҳо ҳастанд. Дар зиндон аст, беобу рӯшноиву ғизо ва бе ягон шароити инсонӣ. Дар амалиёте ки Исроил бо ҳадафи маҳви Ҳамос дар навори Ғазза оғоз кард, ба гуфтаи фаластиниён зиёд аз 24 ҳазор нафар ва аксарият ҳам занону кӯдакон кушта шуданд. Бештар аз 85% аҳолии 2 миллиону 300 ҳазор нафарии Ғазза беҷову макон гаштанд. Ҳибо Бакр 6 моҳа ҳомила аст. Ман тифл дорам. Метарсам, ки дар куҷо таваллуд мекунам. Вақти зоимон чӣ гуна нигоҳубин мекунанд? Дар Ватикан Попи Рум дигар бора хостори қатъи ҷанг шуд. Худи ҷанг ҷиноят алайҳи башарият аст. Мардум ба сулҳ эҳтиёҷ дорад. Ҷаҳон ба сулҳ эҳтиёҷ дорад. Hanno bisogno di pace. Il mondo ha bisogno di pace. Дар 2 рӯзи гузашта тазоҳургарон дар Руму Лондон ва Вашингтон хостори қатъи ҷанг шуданд, вале нахуст вазир Бенямин Нетаняҳу ба ин фишорҳо тан доданӣ нест. Ҳоло аввалин кор харҷи ҷанг аст, ки ба мо имкон диҳад имсол онро тамом кунем, аз ҷумла бо маҳви Ҳамос ва бозгардонидани гаравгонҳои мо. Усома Ҳамдон, як мақоми Ҳамос, ки Амрико онро созмони террористӣ медонад, рӯзи шанбе гуфт, ки ғами гаравгононро мехӯранд. Ӯ ба созиши ирсоли дору ба гаравгонон ишора кард, ки бо миёнчигарии Қатар ҳосил шудааст. Мо онҳоро дармон мекунем бо ҳар доруе, ки барои мардуми мо мерасад. Ин ҷо аз бародарони қатарӣ сипосгузорем, ки ташаббус нишон дода, дору фиристоданд. Бо он ки ҳеҷ аломате аз поёни ҷанг дида намешавад, дар Телавив мардум бо як раҳпаймоӣ дар рӯзи якшанбе 100 сония сукут варзиданд, ки нишондиҳандаи рӯзҳои асорати гаравгонон аст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Як ҷуфти бузургсол, ки дар маркази парастории пиронсолон ва маъюбон дар Хуҷанд издивоҷ карданд, мехоҳанд зиндагиашонро дар хонаи алоҳида идома диҳанд. Тулқинбой Томатов ва Нозима Раҳимова, ки бештар аз 80 сол умр доранд, тақрибан 10 сол боз дар як ҳуҷраи ин марказ зиндагӣ мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ ба суроғи ин ҷуфт рафт ва ин гузоришро фиристод. Ман ҳеҷ кас надорам, ҳеҷ кас маро нигоҳ намекунад, бачаам ҳам нигоҳ намекунад. Нозима Раҳимоваи тотортабор ба гуфтаи шавҳараш аз Русия аввал ба Ӯзбекистон ва баъд ба ноҳияи Ашти Тоҷикистон омадаву дар идораи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ солиёни зиёд кор кардааст. Баъди нафақахӯр шуданаш аз тарафи идорааш ба хонаи пиронсолони шаҳри Хуҷанд ҷойгир шудааст. Ӯ 82 сола ва соҳиби ду фарзанд аст, вале мегӯяд, солҳост, ки фарзандонаш ба дидори модараш намеоянд. Бароям бо ҳамин мард будан хеле хуб аст. Ҳатто барои ҳоҷатхона рафтанам кӯмак мекунад. Худам танҳо бошам, хело ғамгин мешаваму гиря мекунам ва дасту дилам ба ҳеҷ кор намеравад. Фақат дароз мекашаму хоб меравам. Бе ин мард барои танҳо монданам метарсам. Ҳамин мард ҳаст, ки фақат аз паям мешавад. Ман биём, ин набуд. Ман омдам, ба сона он омад. Сона газанакара чанид шудем. Сона директор донисту ҳардамаи якта карамон, якта хона дод. Якдигамаи хизматаша мекунем. Хизмати мана ин мекунад, али ина ман. Тулқунбой Томатов зодаи деҳаи Моҳбарии шаҳри Исфара аст ва 86 сол дорад. Ба гуфтааш, соҳиби се фарзанд аз ду оила аст, вале гардиши рӯзгор ӯро беш аз 10 сол боз ба хонаи пиронсолон овардааст. Тулқунбой мегӯяд, шиносоии ӯ бо Нозима гардиши наве дар ҳаёташ гардидааст. Аку ин сол вай сол хам шуда раҳ мера, раҳмам омда, ман вай шудам. Чандташ повара мурда рафт ва дигаша гири намешад, ин баъзеҳо раҳ мерад буд. Ман гуфтам, ман ба маъқул. Ман мина дуоша гирам чуд. Гуфтам, дигаре гирифтагим не. Ба гуфтаи Тулқунбой ва Нозима, онҳо ҷамъан дар як моҳ 60 сомонӣ нафақа мегиранд. Онҳо мегӯянд, бо сабаби гум кардани дафтарчаи меҳнатӣ чунин нафақа мегиранд, вале метавонанд бо ин маблағ мустақилона зиндагиашонро пеш баранд. Ҳарчанд дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон дур аз парастории пайвандону фарзандон мондани шахсони калонсолро мояи накӯҳиш медонанд, аммо бо ин вуҷуд омори шахсони бесарпаноҳ ва ё ба чунин марказҳо овардашуда афзоиш меёбад. Танҳо дар ин маркази нигоҳубини чунин ашхос наздик ба 5 нафар дар як сол афзудааст. Иддае аз онҳо дар чунин ҷой соҳиби ҳамсари ҳаётӣ гардиданро муждае аз ҳаёти нав медонанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб ва бо таманнои он ки ҳеҷ як падару модар дар пиронсолӣ бепарастор намонад, барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро хулоса мекунем. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои аз ин бештарро метавонед дар вебсайтамон озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграму, Тикток ва Одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. Агар хабар ва ё аксу наворе доред, бароямон фиристед, миннатдор мешавем. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.